ҳоло ту дар дастат телефон дорӣ ё дар назди компютер нишастаӣ. бовар кун, дар ҳоли ҳозир ин муҳим нест. танҳо маро гӯш кун. кӯшиш кун то инро тасаввур кунӣ. аз он лаҳзаи таваллуд шудани ту хеле вақт гузашт. дар ин мобайн замин роҳи дуру дарозеро тай кард ва ин 100% аниқ аст. он ҳеҷ гоҳ ба он нуқтае барнамегардад ки ту дар ин ҷаҳон пайдо шуда будӣ. акнун ту ба гирду атрофат назар афкан. одамон дар ин мобайн чӣ қадар пеш рафтанд. замоне ту чӣ қадар орзуҳое доштӣ ки имрӯз ягонтои онҳо амалӣ нагаштаву ҳамааш дар ҳоли худаш ҳамчун як орзуе боқӣ мондаанд. фикр кун, ту дар куҷо хато кардӣ ё ин ки кай хато кардӣ. бубин, шояд ту имрӯз зиндагии хубе надорӣ, аммо магар дар ин лаҳза ту барои заррае беҳтар шудани он коре мекунӣ? ба нафаре изҳори муҳаббат кун. қабул кард? хеле хуб. ё ин ки ҷавоби рад гирифтӣ? каме азият мекашиву фаромӯшаш мекунӣ. ин беҳтарин аст, ба ҷои он ки бо фикру ёдаш дар оғӯши хаёлҳои хоми худ ғарқ шуда вақти зиёдеро аз даст диҳӣ. зиндагии воқеиро бо будаш қабул кун. камбудиҳои дар зиндагият бударо ислоҳ намо. хуласи калом, барои фардои дурахшони худ имрӯз кореро анҷом деҳ.